дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳии навъаскарон дар саҳни комиссарияти ҳарбии шаҳри Турсунзода 55 нафар ҷавони бонангу номуси минтақа бо хоҳиши худ ҳозир гаштанд. ба муносибати рӯзи даъватшаванда дар ин ҷо чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, комиссари ҳарбӣ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидайни даъватшавандагон дар ҷамъомади тантанавӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. қайд гардид ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хеле ташаккул ёфта аз ҷиҳати таъминоти моддию техникӣ, қудрату маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳайати шахсӣ нисбат ба солҳои пешин фарқияти зиёде дорад. артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии Тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд ва барои ҳар як ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандиву ҷавонмардии худро адо менамояд. Комиссияти ҳарбӣ дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳр, ҷамоатҳои деҳот, ташкилоти идораҳо, кумитаи бахши ҷавонон ва варзиш, кумитаи занон, маориф, дар байни ҷавонон, волидайни даъватшавандагон дар деҳотҳо, ҷамоатҳои деҳот, ташкилоти муассисаҳо корҳои тарғиботи ташвиқот гузаронд. тибқи талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эҳтироми хизмати ҳарбӣ ташкил гузаронда шуд ки бинобар ҳамин ман ҳамин рӯз 60 нафар сафи ихтиёриён ба сафи қувваи мусаллаҳ сафарбар кашиданд. дар қисмати фарҳангии чорабинии варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода барномаҳои рангинро пешниҳоди меҳмонону даъватшавандагон намуданд. ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода низ барномаи консертиро барои гӯсари навъаскарон намоиш доданд.